ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд, ки пешкаши мо карданд, ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ватсап рой кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар ноҳияи Шоҳ Мансур, маҳаллаи Мирзобек. 6.5 сотиқ замин ҳастад, ки 14 хона кардагӣ ҳастад, ки якта ошхона, баня, кухни, ҳамом, ҳоҷатхона, анҷомхона, ҳезумхона ва таша дегдонхона мега дорад. ҷойи хона мега ҷойи беҳтарин дар мегад. гирди хона маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, обсед-пазисияни ҳастад. дар наздикиш мега мактаб, ҷойи бассейн ва сауна, мағозаҳои калон мегад дар наздикиш ҳастад. ҷош ҷойи беҳад хуба мега обсед-пазисияни дорад. сироша мега сум дар кора мефурӯшад бо нархи $43,000. бо арзон муайяне, ки муомилаи хуб. гирди хона пол ниход маҳкам, ҳуҷҷатҳои хона 100%. хона мегад ҳар як кадомшон ремонт кардагӣ ҳастад. камтар суратҳои хона дур омадагӣ бардор, ки хонаҳо мегад ҳар як кадомшон ремонт дорад. пеши хонаҳо битол, ки гаражҳо кардагӣ ҳастад. дарахтони навниҳол мевадиҳанда, гирдаш маҳкам. аз $43,000 мегад. $43,000 бо арзонтар мешавад. омада аз пеш бинен. ҷош ҷои бениҳоят мегад хуб астад. ремонтош соз астад. рақамҳо мегафоншон астад. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотро метавонед гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз саҳиббарадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Зебошка, доми 13 ошина астад. Зебошка, ноҳияи Рӯдаки, ҷамоати деҳоти Чимтепа, деҳаи Сомонӣ, ҳуҷраи 55 мега соҳибшон. дар Зебошка, доми 13 ошина астад. хоб тарафҳои Рӯдаки, ҷамоати деҳоти Чимтепа, деҳаи Сомонӣ, ҳуҷраи 55. духонага квартираи барадорон, ки дар 9 ошина қарор дорад, ки 56 квадрати метр. ремонти хона мегад чихегум як 70%-80%, яъне ки монтаж, корои электрикиш ва шкатур ҳамаш кардагӣ астад, ки корои сантехникиш ҳам кардагӣ астад. уже яъне унитаз ҳамин хел чизо ҳамаша қатъи ҳамин чизош установка кардагӣ астанд. кори сантехникиш буда, фақат ҳамун рангу бор ҳамин хел коро мондагӣ астад. хоб срочно мегад мефурӯшад бо нархи $300,000 бародарон. бо муомила мешавад. техпаспорт ҳуҷҷат дорад. дар ин дор лифт ҳам астад. доми 13 ошина дар 9-умаш қарор дорад. кадоми шумо ки мехоҳед рақамҳошон нависида астад, дар ин рақамҳошон имо ватсап пайваст дорад, бо арзон мешавад. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумоти пурраша занг зада гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аз саҳиббарадорон, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳ Мансур гуфтагӣ астад соҳибшон. шаҳри Душанбе пойтахт, ноҳияи Шоҳ Мансур. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки ду дар хона кардагӣ тайёрад, ки якта калидор, кухни, ошхона ва баня, яъне ки душ дорад. обош мегад як 500 метр мега устарак мега. аз дуруни хона об нест, яъне ки 500 метр устарак мега об ҳастад. хоб ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% свет мегад пазисияни ҳастад. гирди хонада одамо зиндагӣ дорад. ҳама ҷо зайнитай. дарони хона мегад дарахтони мевадиҳанда, аз ҷиҳат гелос ҳама навъи дарахтони мевадиҳанда, ки уже мева медиҳанд ҳастад. гирди хона бо семенблокати маҳкам шудааст ва боз якам аз дигар шебенам хеле чизоам дорад. ҳамаш омода ба тавра. ҳуҷҷатҳои хона мегад 100%. хоб фурӯхта мешавад бо нархи $240,000 бародарон. бо арзон муомилаи хубам мешавад. рақамҳошон астад рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия. дар ин рақамҳои Россияшон ватсап пайваст доранд. фақат ҳамин обуш камтар мегад, берун дар мегад 500 метр хоҳен хитон мегзаронед. бо арзон мешавад. ҳуҷҷатош 100%. марҳамат, тамос гирифта пурра маълумотоша аз соҳибашон фаҳмида гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз саҳиббарадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ астад, колхози Россия, пеши парранда гуфтагӣ астад, наздики бозор. сехонага квартира астад, ки дар якум ошина қарор дорад. 57 квадрати метр. обсвет ҳастад, ошхона, баня, кухни, кондитсионер, термиз ва шифонер ҳамин хел чиз астад.
хона обшин бадрон бо ҳамаи чизи чораш мега савдо мешавад колхози Россия пеши парранда гуфтагааст бозор. дӯстони азиз, агар узри зиёд гуҷоиша ки нафаҳмида бошед рақамошро навистагааст пурсида мегирен. нархи квартира мега 330,000 сомонӣ аст бо муомила мешавад бо ҳамаи чизи чораш мега мефурӯшад ремонти замонави кадагиай якум ошина сехонага квартира 57 квадрати метр бо нархи 330,000 сомонӣ арзона мешавад. номерои мегафоншо навистагааст аз ҳамин рақамҳои мегафон метавонен пурра маълумотша гирен. лайкотона гузоред ва навора подлиса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз. инашам қарор дорад дар шаҳри душанбе дар гипразем гуфтагааст наздикии лаби роҳи калон. дигар маълумоти пурраша адресша аз соҳибашон пурсида мегирем. обшими 3 сотиқ замин аст мегӯяд маҳсулоташ ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки 3 дар хонаш мегӯяд ремонт, 1 дар хонаш мегӯяд ремонт кардагӣ нест. хоб баня кухниш мегӯяд дар берун мегӯяд аделня. бадуни азиз 4 дар хона 1 та калидор баня инош яъне кухни дар берун ай. боз ядо дорад дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. гирди хона маҳкам аст битон кардагӣ рӯи ҳавлӣ обсадаш мегӯяд пастяни ҳастай. хобхона уши дӯстон ҷои нағз дар мегӯяд омада бинед маъқултон мешавад. нархи хона мегӯяд 400,000 сомонӣ аст бо муомила дорад. агар ба шумо мувофиқ бошад ҳамин рақамошро нанавистагааст дигар маълумотро гиред ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар 19 микрорайон гуфтагааст соҳибшон. ҷои беҳтарин шаҳри хуҷанд 19 микрорайон. сехонага квартира аст ки дар 5 ошина қарор дорад 89 квадрати метр қариб 90 квадрат дӯстони азиз ки сехонага 5 ошина яъне 24 шикати қадиш мефурӯшанд. хоб ошхона баня кухни кондитсионер кухни гарнитур мебел хоб коври холодильник амихе чӯша мегӯяд қатишон метиҳем сироша мегӯяд сум дарокура без посредника не ки аз соҳиби ҳамин одамо харидор хоҳиш карда фақат рӯзона мегӯяд занг занам. нархи квартира мегӯяд 385,000 сомонӣ аст бо арзон ҳам мешавад. қатиш кондитсионер кухни гарнитур амихе холодильник дорад. аз соати 8 мегӯяд то соатҳои 8 бега ҳам мегӯяд шава занг занен илтимос дигар вақт мегӯяд аз соати 8 усун дигар занг назанен мегӯяд хоҳиш кардиҳанд. рақамошро тисел аст кадом метавон агар аз ҳамин территория мехарен маърамат дигар маълумоти пурраша гирем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст баҳадрон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар райони фирдавсӣ гуфтагааст райони офтобрӯя. шаҳри кӯлоб офтобрӯя районеки маҳалла. обшими 14 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки 1 та калидор ошхона баня кухни дорад. чойлоби ангур ҳар якадоми хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ обсвет пансиони аст. гирди хона маҳкам чойлоби баланди ангур бо дарахтони навадиҳанда гул амихе чизо дорад. хона баъдон ремонти беҳтарин кардагӣ аст. хайр бо дигар маълумоти пурраша мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ мега соҳибшон. вариантҳои алишиам дорад мега ягон бафки ма квартира кати хай бо хутон пурсида гирен. кадоми мегад сум кати мегирад бо 280,000 сомонӣ арзона мешавад. хона обшим бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст райони офтобрӯя. маърамат маълумотиша дигаша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони сино гуфтагааст соҳибшон яъне ки сино ва зарафшон. хоб якхонага квартира аст ки дар 7 ошина қарор дорад 51 квадрати метр обсвет ҳаст ошхона баня кухни ремонти замонавӣ кардагӣ қатиш мебел ҳамин чизоша метиҳанд. техпаспорт мега дора мегӯяд ремонти замонавӣ кардагӣ. дар ин дом лифтам ҳаст намедонам чанд ошинае не ки баланда бардон азиз 7 ошина доми 12 ошина буда бардон азиз нав нависада ҳамеша хондем. ремонтош ҳамаш хуб аст мефурӯшад мега бо нархи 350,000 сомонӣ мега бо арзон мешавад. мебелошам қатиш метиҳане ки бо чизи чораш бо хай маълумоти бештарша гирен. номерои вавилоншо навистагааст маърамат занг занен. агар шумо дар мабодо амхали квартираҳои фурӯшӣ хонаҳои заминӣ ё ки мошини замини холӣ ягон чи барои фурӯхтан дошта бошед ин ҳам хел сурат маълумот шуда ки мо фурӯшта мегузорем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри душанбе дар каротагинск гуфтагааст соҳибшон. шаҳри душанбе каротагински ҳамин хел гуфтагааст болои ҳавз.
6 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагаги хонаи коробка аст бардор қати ошхона банияш гирдаш маҳкам аст сохтмони хона нопура шкатур монтаж кардаги аст не ки рангу бор дар треза инаша хотон мечаспонен об свет мегад дорад гирди хона дар мегад ҳама зиндагӣ дорад мегад маълумотҳои пурраша мегад тариқи телефон бо ба шумо фаҳмода метиҳанд нархи хона мегад 100 000 сомонӣ аст бо ягон сум муомила мешавад яъне ки аз шаҳр хело берунтар аст ба тарафи қароргирӣ аз центр хело боло аст маълумотҳои пурра ва садфоидаша одамони харидор бошанд аз рақамҳои поёнбурда метавонед тестелай гирен хоб баъдон агар шумо ягон хонахари дигар хел бошен квартирахар бошен дар комментария пурра када нависен ки аз кадом территория мехарен мо албатта агар ки ёфтем ҷудо када баҳри шумо мегумонем лайкора гузоред навора подписа кунед квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар дар шаҳри қурбонтепа дар тарафи нихӣ гуфтагӣ аст ҳамин маъне ки тарафи дӯстони азиз маркази шаҳр мешавад ҷои хуб дар мегад маълумотҳои пурра телефон карти доми навай духонага квартира аст ки дар панҷум ошуна қарор дорад 45 квадрати метр дар ҷои лифтам дорад об свет ҳаст ошхона баня кухнӣ дорад доми 7 ошуна дар панҷумаш қарор дорад лифтам кор мекунад евраримон кадаги аст мега қатиш мега кондитсионер кухни гарнитур дорад мега қатишон метиҳанд хона бардон без посредника хонаи ки модис ҳамин хонаи ҳамаш без посред аз соҳибои худашон наметавонед ки прямо қатиш соҳиби худаш гап занед ки рақамошо нависдаги мегафон нархи квартира мега 264 000 сомонӣ аст бо арзон муомила мешавад одами харидори конкрет набошад маълумотоша ба шумо фаҳмода метиҳад ва арзона мекунад яъне хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин лифт кор мекунад барномаи дигар маълумотоша гирен дӯстон аст фақат шумо дастгирӣ кунед лайкотон нагузоред чӣ хонае ки шумо мегиред мо албатта ҷудока ба шумо пешкаш мекунем хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст барадорон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар пеши мошинбозор гуфтагӣ аст соҳибшон ноҳияи рӯдакӣ ленинский район пеши мошинбозор дигар маълумотҳои пурраша мегирем хонаи ду ошона аст ки 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст ки якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад дарахтони мевадиҳанда гирди хона маҳкам об свечам ҳастай хонаи навсох проекти навкати хонаи ду ошуна об свет мегад доимӣ ҳастай гирдаш маҳкам ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% омода ва тайёрай нархи хона мега 185 000 сомонӣ аст бо муомилаам карда мешавад рақамҳои тисиелшон навистагӣ аст аз ҳамин рақамҳо маълумоти пурраша метавонед гирен хоб баъдон агар шумо дар охири хонаҳои фурӯшӣ бошад яъне ки метавонед шумо хеле сурат маълумот ҷароӣ кунед мо дар видеои оянда реклама мекунем кадоми шумо дар канали мо подписатсия накарда бошед подписатсия кунед лайкотон нагузоред ва ссилкаи навори моро дар ватсап имо чизе ки доред подписаш кунед хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст барадорон инашам қарор дорад дар шаҳри душанбе бисёр барадорон хоҳиш карданд ки аз тарафҳои душанбе хонаҳо бисёртар шавад баҳри шумо қариб 90% аз тарафи душанбе барадорон ин хона қарор дорад дар шаҳри душанбе райони фирдавсӣ ҷамоати чимтепа деҳаи сари киштӣ гуфтагӣ аст соҳибшон яъне ки деҳаи сари киштӣ ҷамоати чимтепа хоб дӯстон азиз заминшон 6 сотиқ замин аст ки сетар хонаҳои барак кардагӣ тайёр ки якта калидор ошхона баня дорад дарони хонаҳо ремонт кардагӣ гирди хона маҳкам дарахтони навниҳол об свечам ҳастай срочно мега сум дар кора мефурӯшем бо нархи 200 000 сомонӣ барадорон бо арзонам мешавад муомилаи хуб дорад хона хай заминшон калонтар гирди хона полни худ одамо зиндагӣ доранд мактаб мағоза ҳамин хечам хай дури бад нестай бо рақамҳои мегафоншо навистагӣ аст аз ҳамин рақамҳо пурра маълумотша метавонед занг зада гирен то ҳоҷатхона баняша бо гарошкаи битонӣ кардагӣ аст гирдаш маҳкам марҳамат дигар маълумотша гирен савдо мешавад агар шумо боз такрор шава ҳамин хеле хонаҳо дошта бошем барои фурӯхтан фарқ надорад мошинай заминай квартира ягон техникай гомула ин хеле сурат маълумот ҷорӣ кунем фурӯшта мегузорем ин бо 12 хонаи фурӯшӣ то видеои оянда худо нигаҳбонтон.